мавсими баҳори имсола дар шароити хоҷагиҳои ноҳияи Муъминобод барои парвариши зироатҳои кишоварзӣ аз ҷумла бунёди боғҳои нав хеле мусоид омад. Барои таъмини амнияти узқавурии мамлакат, фаровонӣ бозори истеъмолӣ ва самаранок истифода бурдани заминҳои кӯрами обӣ, зиёд кардани ҳаҷми маҷмӯи истеҳсолот дар асоси барномаи нави давлатӣ оид ба рушди соҳаи боғу токпарварӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва барқарорсозии боғҳои кӯҳна тадбирҳои мушаххас амалӣ карда мешавад. аҳли заъмати хоҷагиҳо бо дар назардошти ин манфиат, яъне фаровонӣ ҳосили дар заминҳои бекорхобида ва талу теппаҳо майдони боғҳоро васеъ намуданд. кишоварзони хоҷагӣ деҳқони Нуралӣ Шарифи ҷамъияти деҳоти боғгаии ноҳияи Муъминобод фаъолияти хешро дар самти кишоварзӣ афзун ва ба соҳаи боғпарварӣ низ таваҷҷӯҳ зоҳир карда, нахуст боғи кӯҳнаро бо шинонидани ниҳолони мевадиҳанда аз нав барқарор ва ба гулистон табдил доданд. дар ҳудуди ноҳия хоҷагидор бо тавсияи олимону мутахассисон чанд сол қабл боғи интенсивии себ бунёд карда, чунин боғҳо соли сеюм ба ҳосил даромада ҳосилбандӣ таваҷҷӯҳи боғпарварро ба ин соҳа зиёд намуд. бо дар назардошти ин манфиат, хоҷагии деҳқонии Нуралии Шариф низ баъди шудгори хушсифат ва анҷом додани тадбирҳои агротехникӣ мавсими имсола дар 2 гектар ниҳол шинонида сабзиш ва нашрнамои ниҳолҳоро таъмин намуданд. хоҷагидорон, ки дар соҳаи кишоварзӣ таҷрибаи кофӣ пайдо намуданд, мақсад доранд аз ҳисоби мева ва асали ватанӣ бозори истеъмолиро таъмин ва сатҳу сифати рӯзгори хешро боз ҳам беҳтар намоянд.